салом дӯстони азиз, шумо медонед ки каме маълумот дар бораи Саидмуъмин Маҳдиев. ҳар яктай мо бояд огоҳ бошем ки Саидмуъмин Маҳдиев мега дига мара сухан ҳархел нагед, яъне метро Лублино нагед. Барои ман ай тоҷикистонои баети тоҷик номбар кунед, ки дуогоҳ бошад дар ҳаққи ма ки рӯзҳои наздик як бои без грандиозне дорум. дӯстони азиз, мо бояд тарафдори Саидмуъмин Маҳдиев бошем. беҳтарин баетсе ки ёш и хела як вольнике ки ҳама мухлиси ашадии бисёр дора и Саидмуъмин Маҳдиев. ҷангҳои беҳтарин. баъд дӯстони азиз, дар хотир дошта бошед, ин танҳо бой нест, рӯзҳои наздик бой мешавад. шумо дар шабакаи дар канали мо метавонед дастрас кунед. ин абзорай